деҳаи хуррамзамини ноҳияи Данғара. мусобиқаи парапланеризм бо ширкати бештар аз 100 чатарбоз аз 12 кишвар. варзишгарони тоҷик мегӯянд ки дар миёни чатарбозони бо таҷрибаи хориҷӣ онҳо мисли паррандаҳои навболанд. мо дар инҷа варзишгарои дар байни варзишгарои машқ кардестем ки 20 солаҳо чӣ доранд. мусобиқаи кори доранд гуфти гапо. 20 сола. Она нигоҳ кун. Ина вақте мешавад ки вақте мешавад замин гарм мешавад. худи ҳамун спортсмена баланди бад мебардорад. барои ҳамун аз худи нами замин гарм шудеста. ҳисоби ки замин гарм шудеста баланди бад мебардорад. парапланеризм аз он навъи варзише аст ки ба тозагӣ дар Тоҷикистон роҳ меёбад. соли 2022 федератсияи парапланерӣ ба фаъолият шурӯъ кард. ин ҳам нахустин сабқати байналмилалист ки варзишгарони чанд кишварро бо ҳам овардааст. чатарбозон кӯҳҳои Тоҷикистонро барои ин навъи варзиш бисёр муносиб медонанд. И в прошлом году я влюбилась в эти горы, в этом году я все еще закрепляю свою любовь, потому что такие горы я еще нигде не встречала. Очень красиво, очень нравится полностью в целом страна, и также очень нравится гостеприимство, тепло и душевность самого народа Таджикистана. мусобиқаро барои дарёфти ҷоми президенти Тоҷикистон кумитаи кор бо ҷавонону ва варзиш федератсияи парапланеризм доир карданд. дар ин мусобиқа парчамҳои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Имороти Муттаҳидаи Араб, Беларус, Русия, Ҳиндустон, Қазоқистон, Туркия, Ҷумҳурии Мардумии Чин, Узбекистон ва мизбони мусобиқа Тоҷикистон парафшонӣ мекарданд. мақомоти Тоҷикистон мехоҳанд бо рушд додани парапланеризм сайёҳони бештарро ба кишвар биёранд. ба гуфтаи масъулин, манзараҳое ки варзишгарон ба навор мегиранд дар саросари дунё паҳн мешаванд. аммо ин навъи варзиш дар Тоҷикистон то чӣ андоза рушд ва тарафдор пайдо мекунад, вақт нишон хоҳад дод. маҳмуҷон Раҳматзода, Озодӣ, ноҳияи Данғара.